Салом алейкум бародарои азиз, хушомадед. Ҳама каса канали мода 20 дона канали фурӯшӣ дорем. Ай 500 подписчика то 18000 подписчика ҳастай. Марҳамат, кадоме ки харидорӣ кардан мехоҳад то охири навор тамошо кунад. Ҳамаша ай Tворческий студио скриншот кардагем ва нархош болои обложкада нависондагиай. Илтимос бародаро, кадоме ки харидорӣ метавонед ки ҳамун бародаро занг занед ва кадоме ки харидор нестай беҳуда ғам натия. Марҳамат, то охири навор тамошо мекунем. Кадомеш ки маъқултон шавад, марҳамат занг занед, ҳамсӯҳбат мешавем ва можед нархошиҷа изменени шава. Ҳисобе ки бисёр каналҳо мо сурудои эрониай подписчикош бисёр кишид, вай нархшам қимат мешавад. Ба ҳамин хотир кадоме ки харидорӣ кардан мехоҳад, марҳамат, ватсап болои экранда канали фурӯшӣ 404 44 44 24 24 соат гиронай метавонед ки занг занед ва каналҳоро харидорӣ кунед. Боқӣ паноҳи ҳаматон ба худо. Бародаро хуб аҳамиятен ва баъдтар метавонед ки занг занед. Якта монетизатсия гирон ва якта дигар 18000 подписчика. Худо нигаҳдор.